паём иттилоъ дод Кумитаи андоз ва ҳукуматҳои маҳаллӣ аз соҳибкорони тоҷик талаб доранд, ки андози нимсолаи аввалро пешпардохт кунанд. агар дар бархе аз ноҳияҳо инро кӯмак ба давлат дар шароити буҳронӣ номиданд, дар навоҳии дигар таҳдид карданд, ки дар сурати пешпардохт накардан соҳибкорон ҷарима хоҳанд шуд. азия плюс гузориши муфассалеро дар бораи гирифторон, фавтидагон ва чораҳои пешгирифтаи ҳукуматҳо дар 5 кишвари Осиёи Марказӣ нашр кард. Тоҷикистон бо вуҷуди хеле камтар аз будаш нишон додани шумори фавтидагон, бештарин шумори фавт дар қаламрави Осиёи Марказиро дорад. бисёре аз коршиносон эътимоднокии ҳисоби фавтидагонро дар кишварҳои пасошӯравӣ зери шубҳа мегузоранд. ҳафтаи гузашта нашрияҳои Financial Times ва New York Times матолибе нашр карданд, ки мувофиқи он шумори фавтидагон дар Русия аз маълумоти расмӣ метавонад 70% зиёдтар бошад. радиои озодӣ гузориш дод, дар мағозаи ҳафтбародарон дар шаҳри Кулоб барои пуштибонӣ аз мардуми дастнигар гӯшаи хайр боз карданд. ниёзмандон дар ин ҷо метавонанд орду равған, нон, шакар, чойи хушк ва дигар маводи ниёзи аввалро бепул ба даст доранд. вале як нафар дар рӯз ба гирифтани 2 навъи маҳсулоти зарурӣ ҳақ дорад. ахбор навишт, аз рӯзи ҷумъа ба ин тараф бино ба иттилои дарёфтӣ боз 4 табиби тоҷик, боз 4 фариштаи наҷот аз олам чашм пӯшиданд. асомиддинов Зоир, табиби бемористони Якум Советскӣ, Сайфуллоев Имадшоҳ Додович, аълочии тандурустӣ, ассистенти кафедраи ҷарроҳии кӯдаконаи Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино, Икром Малангов, номзади илмҳои тиб, Алидодхонов Силталӣ, эпидемиолог, роҳбари собиқи маркази мубориза бо СПИД. нашрияи Уфа1.ру бо истинод ба бахши минтақавии Роспотребнадзор хабар медиҳад, ки дар шаҳри Уфаи Русия байни коргарони гаронтарин иншооти солҳои охир сохтмони шоҳроҳи Мошингард хуруҷи коронавирус ба қайд гирифта шуда, 13 нафар зодагони Узбекистону Тоҷикистон дар бемористони шаҳрии рақами 18 бистарӣ шуданд. гуфта мешавад, ки аввалин беморонро ҳанӯз 5 май ошкор карда буданд. паём матни суханронии раиси паймони миллии Тоҷикистон Муҳиддин Кабириро нашр кард. Муҳиддин Кабирӣ дар суханронияш аз Эмомалӣ Раҳмон хост курсии раёсатҷумҳурии Тоҷикистонро холӣ кунад. ӯ гуфт, дар сурати ихтиёран ба истеъфо нарафтани раисҷумҳур, худи мардуми кишвар ӯро маҷбур ба истеъфо хоҳанд кард. роҳбари мухолифин 3 сабаби дар 2 моҳи охир ба вуқӯъ пайвастаро далели аз мансаб канорзании Раҳмон донист. азия плюс эълон кард, ташаббуси ҷамъоварии маблағро барои дастгирии табибони Тоҷикистон роҳандозӣ мекунад. ташаббус барои дастгирии табибони Тоҷикистон тариқи гурӯҳҳои ихтиёриён ва кормандони ихтиёрии азия плюс амалӣ мешавад. радиои озодӣ хабар дод, дар чаҳорчӯби барномаи кӯмак ба Тоҷикистон барои муқобила бо COVID-19 бахше аз ёриҳои башардӯстонаи Иттиҳоди Аврупо ва бунёди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ба Душанбе ворид шуд. ин созмонҳо мегӯянд 13 тонна бор тахминан 30% кулли кӯмакҳоеро ташкил медиҳад, ки қарор аст дар чаҳорчӯбаи барномаи вокуниши таъҷилии Тоҷикистон ба COVID-19 ба кишвар оварда шавад. ахбор иттилоъ дод, Эшони Тоҷиддин, боз як намояндаи сулолаи дар водии Ҳисор обрӯманди рӯҳониёни эшонҳои нилконӣ аз олам чашм пӯшид. дар 8 рӯзи охир Эшони Тоҷиддин инак сеюмин намояндаи ин сулола аст, ки қурбони коронавирус мешавад. рӯзи 10 май дар деҳаи Нилкон Эшони Шамсиддин, падари Эшони Тоҷиддин ва рӯзи 12 май Эшони Наҷмиддин, ки дар деҳаи Ҷорубсои Ҳисор зиндагӣ мекард, вафот карданд. машҳуртарин намояндаи ин сулола Қори Баҳриддин 2 ҳафта боз дар бемористони Ҳисор дар ҳолати вазнин қарор дорад. спутник иттилоъ дод, раиси додгоҳи олии иқтисодии Тоҷикистон Мавлуда Қаландарзода ва роҳбари дастгоҳи ин додгоҳ Ҷамшед Файзуллозода бо аломатҳои пневмония бистарӣ карда шуданд. Мавлуда Қаландарзода дар беморхонаи клиникии амрози сироятӣ
дар маҳаллаи Зарафшони шаҳри Душанбе қарор дошта, Ҷамшед Файзуллозода гуфтааст, ки ӯ 1 ҳафта дар бемористони Истиқлол табобат гирифт ва рӯзи 17 май аз бемористон ҷавобаш доданд. ховар навишт. роҳбарияти Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади аз наздик шинос шудан бо фаъолияти муассисаҳои тандурустӣ гаштҳои шабона ва рӯзона ба роҳ мондааст. 17 май муовинони вазири тандурустӣ Саида Умарзода ба ноҳияи Данғара, Мирҳамуддин Камолзода ба ноҳияи Рудакӣ ва шаҳри Ваҳдат сафар намуда бо ҳолати муассисаҳои тандурустӣ шинос шуданд. хабаргузории Фергана иттилоъ дод, муҳоҷирони узбекеро, ки дар сарҳади байни Русия ва Қазоқистон дармондаанд, тавассути мусофирбарҳо ба Узбекистон назди хонаводаашон бармегардонанд. тавофуқи сеҷониба дар ин маврид аллакай ҳосил шудааст. паём иттилоъ дод, Султонов Шералӣ, сардухтури корпуси нуҳум ё бахши кӯдаконаи Маркази миллии тиббии Тоҷикистон, беморхонаи Қараболо, ки ба табобати гирифторони COVID-19 машғул буд, худ гирифтори ин беморӣ ва бистарӣ шудааст. ҳолати Султонов вазнини миёна буда тавассути дастгоҳи сунъӣ нафас мекашад. Азия Плюс бо истинод ба Кумитаи Дин хабар дод, дар Тоҷикистон имсол намози дастаҷамъонаи Иди Рамазон баргузор намешавад. бар асари коронавирус имсол намози дастаҷамъонаи Иди Рамазон баргузор намешавад. намоз тариқи онлайн ҳам доир намегардад, зеро чунин амал дар мазҳаби ҳанафӣ иҷоза дода нашудааст, гуфтааст сухангӯи Кумитаи Дин Афшин Муқим. Спутник бо истинод ба Маркази ёрии таъҷилии тиббӣ дар шаҳри Хуҷанд навишт. муроҷиати сокинон собит месозад, ки мавридҳои сироятёбӣ ба илтиҳоби шуш давоми 1 ҳафтаи охир хеле кам шудааст. Мирзонабӣ Мирзоҳошимов, сартабиби Маркази ёрии таъҷилии тиббӣ дар Хуҷанд гуфтааст, бандубасти омори дар 1 ҳафтаи охир ҳокӣ аз он аст, ки сироятёбии сокинон ба бемории илтиҳоби шуш то ба 196 ҳолат кам шудааст. нашрияи электронии Памир Дейли Ньюс рӯзи 18 май нақли як сокини вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшонро дар бораи вазъи бемористони марказии ин вилоят мунташир намуд. гуфта мешавад, шумори сироятёфтагон дар Хоруғ рӯз то рӯз меафзояд. табиби тоҷики муқими Русия Абдулло Давлатов аз сироят ёфтанаш ба вируси корона хабар дода, ба корбарони Фейсбук маслиҳат дод, ки дар мубориза бо COVID-19 бояд чӣ кор кард. ба қавли Давлатов, ӯ ҳангоми табобати гирифторони коронавирус дар яке аз дармонгоҳҳои Москав худ ба ин маризӣ печидааст. паём таҳлилеро таҳти унвони «Чаро ҳукумат адади воқеии қурбониёни COVID-19-ро пинҳон мекунад» нашр кард, ки дар он сабабҳои пинҳонкории мақомоти Тоҷикистон дар баёни шумори гирифторон ва фавтидагон аз вируси короно ба баҳс кашида шудааст. Азия Плюс гузориши муфассале дар бораи шароити таъмини беморхонаҳои пойтахт бо кислород, нарх ва дар куҷо пайдо кардани онро нашр кардааст. гуфта мешавад, дар аксари беморхонаҳо кислородро худи беморон харидорӣ ва дастрас мекунанд. радиои Озодӣ хабар дод, танаффус дар мусобиқаҳои футбол дар Тоҷикистон дастаҳоро дар ҳолати ногувор қарор додааст. ҳоло бозиҳои қаҳрамонии кишвар баргузор намешаванд, мухлисон ба варзишгоҳҳо намеоянд ва шабакаҳои телевизионӣ рақобаташонро нишон намедиҳанд. маъмурияти бошгоҳҳои кишвар гуфтаанд, агар танаффус тӯл кашад, ба вазъи дастаҳо бетаъсир намемонад. Спутник бо истинод ба Эмомалии Мирзо, сухангӯи Вазорати тандурустӣ навишт, аз рӯзе ки аввалин мавориди гирифторӣ ба вируси корона дар Тоҷикистон эълон шуданд, ҳеҷ мавриде аз ибтилои тифлон ба COVID-19 сабт нашудааст. хушбахтона миёни аз 1 то 10 солаҳои кишвар ҳеҷ касе гирифтор нашуда, дар миёни онҳое ки аз 10 то 20 сола ҳастанд, як маврид сабт шудааст, ки ӯ ҳам ба саломатӣ рухсат шуда, ҳеҷ хатаре ба зиндагиаш вуҷуд надорад, гуфтааст Эмомалии Мирзо. ховар навишт, ширкати Авесто гурӯҳ ба Вазорати тандурустӣ маводи доруворӣ аз қабили антибиотикҳо, доруҳои зидди вирусӣ, витаминҳо ва дигар лавозимоти зарурии тиббӣ додааст.
шумораи умумии маводи доруворӣ ва лавозимоти тиббӣ зиёда аз 30 номгӯй буда 350 000 бастаро дар бар мегирад. арзиши он беш аз 3.4 миллион сомонӣ гуфта мешавад. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон эълон кард, таи як шабонарӯзи охир дар кишвар аз вируси корона 2 нафар фавтида, 205 нафари дигар сироят ёфтанд. то соати 17:00 18 май теъдоди гирифторони вируси корона дар кишвар ба 1729 нафар расида, шумораи онҳое ки аз ин маризӣ ҷон доданд ба 41 нафар расидааст. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام نقطه نت.